ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар аввал мехоҳам миннатдории худро ба ҳар яке шумо расонам барои лайку комментария ва дастгириҳоятон дӯстон. дар навори гузашта мо аз 16 000 лайк зиёд ҷамъ кардем. барои канали мо ин рекорди нав аст ва ин чиз албатта ки натиҷаи худро медиҳад. ҳозир акнун бисёри каналҳои калони русӣ, бисёри сомонаҳои машҳури русӣ ва амрикоӣ оиди Нурулло Алиев гап зада истоданд ва ҳатто Нуруллоро чемпиони ояндаи UFC мешуморанд. ина яке аз саҳифаҳои машҳури амрикоӣ акси Нурулло ва акси боз як ҷанговари дигаре ки ҳамроҳи Нурулло баромад карда буд ва 17 сола аст гузошта чунин навиштанд: оё мо метонем гуфта ки шаби гузашта UFC бо ду чемпиони оянда шартнома навиштанд. Раул Росаси Хурдӣ ва Нурулло Алиев 17 сола ва 22 сола бениҳоят хуб менамояд навишта шудааст. барои ҳамин дӯстон боварӣ дошта бошем ки дастгирии шумо натиҷаи худро медиҳад. дар навори имрӯза боша барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкҳои худро дареғ надорен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дорӯҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дорӯҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дорӯҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дорӯҳои даркории худро дастрас мекунед. шаби гузашта баъди турнири Dana White Contender Series президенти UFC Dana White қоил шуд ки мухлисони тоҷик ӯро ҳайрон карданд. Нурулло Алиев аввалин ҷанговар аз Тоҷикистон шуд. ба фикри ту ин кори аҷиб нест ки ҳастанд кишварҳое ки ҳоло ҷанговарони онҳо дар UFC нестанд. ин ҳайратовар аст. ман намедонам ки шумо диден ё не. ман дар Инстаграм навори ҳамаи иштирокчиёни ин турнирро гузоштам. дар ҳамон навор бачаҳо пеш аз барои ба ҷанг баромадан омода шуда истода буданд ва дар зери навори ҳар яктаи онҳо 30 комментариягӣ буд. навори Алиев боша тақрибан 1500 комментария гирифт. барои ҳамин бале ин ҷавон яке аз онҳоест ки дар пушташ тамоми кишвараш истодааст, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем акнун ҳама фаҳмида истоданд ки мухлисони тоҷик киянд ва чӣ гуна мухлисӣ мекунанд. аввал Русия ва тамоми Осиёи Миёнаро ба ҳайрат овардем. акнун боша навбати он тарафи уқёнус омад ва ман шахсан аз номи худам дӯстон ба ҳамаи шумо барои дастгирии варзишгарони тоҷик миннатдории худро мерасонам. ба Нурулло ва дастаи ӯ боша ташаккур мегӯем ки ба мардуми тоҷик чунин тӯҳфаи беҳтарин карданд. дӯстон, чӣ хеле ки Нурулло гуфт гӯё ҳамааш дар хоб аст. ман ҳоло ҳам тасаввур карда наметавонам ки акнун мо низ дар UFC ҷанговар дорем. шумо чӣ дӯстон? топови ҷанговари вазни миёнаи UFC Пауло Коста мегӯяд ки Ҳамзат Чимаев маҷбур аст ки зидди ӯ муҳориба гузаронад. биёин суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман фикр мекунам ки ташкилот бояд ки муҳорибаи маро зидди Ҳамзат Чимаев ташкил кунанд. ман хайпи ӯро дуздидам. ман ӯро аз хоб ва ҷои ӯро аз муҳорибаи асосии турнир маҳрум кардам. ман қариб ҳама чизи ӯро дуздидам. Чимаев, ту бояд ҳадди ақал ягон кор кунӣ. ҳама чизе ки ту дошти ман аз ту гирифтам. аз барои ман шуда ту шабҳо хоб карда наметонӣ. аз барои ман ту вазн кам карда натавонистӣ ва ҳама чизро аз даст додӣ. ту беақлӣ, тамоман беақл. ба назари ман мо бо ӯ бояд ки муҳориба гузаронем. аниқ ман сабаб шудем ки ӯ вазн кам карда натавонист, чунки ӯ ғазабнок ва асабонӣ шуд ва баъд таслим шуда вазн накард. ӯ тақрибан 3 ё 4 килограмм вазни зиёдтӣ дошт ва ин маънои онро дорад ки ӯ таслим шуд, гуфтааст Коста. хотиррасон мекунем ки пеш аз турнири UFC 279 байни Пауло Коста ва Ҳамзат Чимаев муноқиша шуд ва қариб буд ки онҳо занозанӣ мекарданд, аммо хушбахтона ин кор нашуд ва баъд Ҳамзат Чимаев вазни даркориро карда натавонист ва ҳамин гуна ҳам муҳориба зидди Нейт Диаз ва ҳам муҳорибаи асосии турнирро аз даст дод ва зидди Кевин Холланд дар дуюм муҳорибаи асосии турнир баромад карда ғалабаи хеле осон ба даст овард. дӯстон, Пауло Коста дар ҳақиқат ҷанговари сахт аст, аммо агар ки муҳорибаи онҳо баргузор гарда, агар ки ташкилоти UFC чунин муҳорибаро ташкил кунанд, пас ман фикр мекунам ки Ҳамзат Чимаев ӯро низ шикаст дода метавонад. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонем фикротонро нависен.
чемпиони UFC дар вазни 61 килограмм Алҷамин Стерлинг гуфт ки баъди муҳориба бо Тиҷей Дилашов бо кӣ ҷангидан мехост. Як-ду вариант ҳаст. чемпиони вазни 57 килограмм Дэвисон Фигередо метавонад ки ба вазни мо барояд. ҳамчунин Генри Сехудо ҳаст ки вақти худро интизор буд. барои ман асос беҳтарин муҳорибаҳо аст, беҳтарин баромадҳо. барои ҳамин ҳозир Марлон Вера муҳорибаҳои беҳтарин гузаронида истодааст. ман ба пушти Дилашов назар карданӣ нестам, аммо баъди оне ки ман ӯро шикаст медиҳам, ман бо ҳамон шахсе меҷангам ки баромади аз ҳама хуб нишон медиҳад. ин шахс метавонад ки Шон Омели ё ин ки Марлон Вера бошад, гуфтааст Стерлинг. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 килограмм байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Тиҷей Дилашов рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 мешавад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир ду топови ҷангори ин вазн Пётр Ян зидди Шон Омели меҷангад ва ғолиби онҳо метавонад ки довталаби навбатӣ барои камарбанд шавад. аммо дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Стерлинг бо Пётр Ян дигар ҷангидан намехоҳад. ана Тиҷей Дилашов бошад, баръакс мегӯяд ки агар ӯ Стерлингро шикаст дода чемпион шавад ва Пётр Ян Шон Омелиро шикаст диҳад, пас ӯ зидди Пётр Ян ҷангидан мехоҳад. барои ҳамин дӯстон рӯзи 22 октябрро интизор мешавем ва ҳамааш маълум мешавад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикру ақидотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.